салом бародарон, пешакӣ мегӯям ки ин канал танҳо барои мухлисони Барселона аст. дар инҷо фақат дар бораи хабарҳои дастаи каталонӣ гап зада мешавад. агар мухлиси Барселона бошӣ, то ҳатман дар канал обуна шав ва ба зангулача зер кун, ки аз хабарҳои нави дастаи дӯстдоштаатон қафо намонед. агар мухлиси Барселона набошӣ бародар, дар комментария ҳақорат накун ва аз паси корат шав, ё ин ки видеоро тамошо карда лайк мон. пешакӣ раҳмат. имрӯз мехоҳам дар бораи мавзӯи муҳим бо шумо суҳбат кунам. пеш аз сар кардан мехоҳам фаҳмам, то чанд дараҷара шумо дар бораи Барселона маълумот доред. оя шумо метавонед ба ин саволи на он қадар қиндимо дар комментария ҷавоб диҳед. аввалиштар ба саволи видеои пешина Нозанин ТВ ҷавоб дод. дастаи футболии Барселона дар солҳои охир дар бозори трансферӣ яке аз дастаҳои пешсаф ба шумор меравад. танҳо ба ёд доред хариди Филиппи Каутино бо нархи 140 миллион евро ва хариди Усман Дембеле бо нархи 105 миллион евро, ҷамъи бонусҳои гуногун. дар маҷмӯъ Каутино айни ҳол дар иҷора дар Бавария бозӣ дорад. Усман бошад аз травмаи худ тавбат гирифта шудааст. аз ҳамин сабаб дастаи каталонӣ мехоҳад бо бозингарони фаронсавӣ ва бразилӣ ҷудо шавад ва тобистони соли 2020 трансфери калон кунад бо иштироки ин ду футболбоз. Барселона омодааст ки бо ПСЖ музокирот кунад ва дуэтҳои истораро аз Париж ҷалб кунад. парижиён ба Килиан шартномаи нав бо маоши астрономӣ пешниҳод карданд. хуб, аммо Мбаппе ҳайрон нашуд ва тобистони соли 2020 тайёр аст ки клубашро иваз кунад ва пешниҳодҳои дигар топ даставоро гӯш хоҳад кард. Барселона бошад аз ин шанс истифода мебарад. ҳикоя бо Неймар тамоман дигар аст. футболбоз борҳо иброз кард ки дар Париж хушбахт нест ва мехоҳад ба Испания баргардад. клуби фаронса гуфт ки агар барои трансфер ӯ 180 миллион евро пардохт карда шавад, рафтани бозингарро хавалдор намекунад. ҳамин тавр дастаи каталонӣ омодааст ки бо арзиши иловашуда мубодила кунад. Усман Дембеле ки ҳамчун як қисми каталониҳо бозии арзанда нишон намедиҳад, метавонад тобистони соли 2020 ба Париж биравад. ҳамзамон бозингари фаронсавӣ ба шиша мубаддал шудааст, ки бисёри вақташро дар беморхона мегузаронад. инчунин Барса омодааст ки бо Филиппи Каутино, ки ҳоло дар чемпионати олмон ба иҷора гирифта шудааст ва рангҳои Бавария Мюнхениро ҳимоя мекунад, ҷудо шавад. ПСЖ бо ин хел ивазшавӣ розӣ намешавад ва дар чунин шароит каталониҳо бояд болои хуб пардохт кунанд. илова бар он, ба Париж Антуан Гризман низ рафта метавонад. бозингари фаронсавӣ тобистони соли 2019 ба сафи дастаи каталонӣ ҳамроҳ шуд ва якчанд маротиба гуфта буд, ки бо лидерони Барселона наметавонад хуб якдигарфаҳмӣ кунад, лекин вақтҳои охир Гризман бозии дараҷаи олӣ нишон дода шудааст. аммо сухани охирин ба лидери Барселона Лионел Месси мемонад, ки бисёртар мехост ки Неймар ба Барса баргардад нисбат ба трансфери Антуан. барои ҳамин хабарҳои навро интизорем бародарон. шумо чӣ фикр доред? оя ин хел трансфер рух медиҳад ё ин ки не? ҳатман фикр худро дар комментария нависед. ба ҳамин видеои имрӯза тамом. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.